дар маконе ки айни ҳол мо қарор дорем дар як моҳ 5 килограмм тилло ва 7 килограмм нуқраро коркард мекунанд. Салому алайкум дӯстони азиз, Рафаил Гулов ҳастам. Ин аст барномаи Made in Tajikistan ва мо қарор дорем дар корхонаи Зари Тоҷик. Дохили инҷо пур аз тилло ва нуқра аст. Боварӣ дорам ки ба шумо низ донистан ҷолиб аст. Рафтем. қаблан заргарон қулаби асосӣ ба истилоҳ мастер модель мегӯянд дар хориҷа ба нархи $1000 фармоиш медоданд. Ҳоло бошад ин гуна таҷҳизот яъне технология дар Осиёи Миёна танҳо дар Тоҷикистон ва дар анамин корхона вуҷуд дорад. Суҳбат мекунем бо устои анамин мастер модель Комрони Ҳабибулло. Комрон, пеш аз оне ки дар анамин технология кор мекунед, дар ягон ҷо омӯзиш гузашта будед? Албатта барои ин технология истифода бурдан мо ба давлати Русия рафта дар шаҳри Петербург якчанд моҳ ин касбро омӯхтем. Мақсад омӯзиш гузаштем. Омӯхтем программаҳое ки аслан барои ҳамин технология истифода бурда мешавад, ҳамин программа омӯхта омадем. Хеле хуб, мо метавонем ягон амалро иҷро кунем айни ҳол? Ба воситаи компютер? Компютер. Хеле хуб. Метавонем размерашро мақсад зарбаи чиро аниқ кунем. Ҳоло бошад рисунка кунем. Дар чанд сония кормандон ба мо як тӯҳфаи хуб дака карданд. Азия плюс. Ташаккур. Азбаски ҳама истеҳсолот ба воситаи мошина ба роҳ монда шудааст, ҳамагӣ дар корхона 50 нафар фаъолият мекунанд. Айни ҳол мо қарор дорем дар цехи истеҳсолӣ ва мепурсем аз яке аз кормандон. Ассалому алайкум. Мумкин як дақиқа? Номи шумо? Нурулло. Чанд муддат аст ки дар инҷо фаъолият мекунед? Вақти мешуд. Аз кушода шудан. Чӣ гуна ба кор қабул шудед, метавонед гӯед? Омадем корои гуфтагишон накардем, замин споридем, қабул накардан кор кардем. Яъне ки пештар шумо худатон метавонистед корҳои заргариро? Бале. Ман низ агар тавонам метавонам ба кор ба инҷо қабул шавам? Мешавам, чӣ васт? Ташаккури зиёд. Ҷои шогирд бесте? Барои ба кор қабул шудан чӣ гуна лаёқат лозим аст? Фарқ надорад, натониам мақсад мее шогирд мести. Ай хе профессиональный мақсад ту уже кор мекунӣ, хидмеш не самостоятельно. Ду намуд чиз аст. Фаҳмо, яъне ҳам метавонед ба ҳайси шогирд омада омӯзиш гузаред, баъдан ба кор қабул шавед ё ин ки ҳамчун мутахассис омада кор кунед. Шумо чӣ гуна корҳоро дар инҷо ба анҷом мерасонед? Мушвор, посуда, аксессуар ягон любой чӣ мекунем. Фаҳмо, ташаккури зиёд. Хуб, хотиррасон мекунем ки дар корхона кормандон тақрибан то 3000 сомонӣ маош мегиранд. Ман кӯшиш мекунам ки ҳамин як қисмати ҳалқаро пайваст кунам. Агар ягон корро нодуруст кардам, агар ягон кори нодуруст кардам ба ман гӯед. Бас. Вайрон шуд. Ҳамаро ҷазир кардам. Дар урфият беҳуда нагуфтан, ҳар кас кори худашро кунад. Хай кӯшиш мекунем ба ҳар ҳол. Як қисмати гӯштборро часп мекунем. Бисёр зебо. Ташаккур. Хуб, ба ғайр озри зиёд, ба ғайр аз
ангуштарин ва ҳалқа боз ягон маҳсулоти заргарӣ дигар омода мекунед шумо? Ана инҳоро шумо омода кардаед? Бисёр зебо. Шоколад, цепочка. баъд аз оне ки ҳамаашро мечаспонед, худатон сафед мекунед ё ин ки ба дигар цех медиҳед? Не, ҳамаш худамон. ҳамашро худатон мекунед аз аввал то охир. Ана ҳамин комплект ба қавли русӣ чанд сомон меистад? Бо ангуштарин ва дуто ҳалқа. Аввал тайёр мекунем, баъд аз рӯи граммаш савдо кардам. Тақрибан метавонед гуфта? Тақрибан мумкин 2000 шавад. 2000 сомон. Бисёр хуб. Он қадар гарон арзиш надорад. Не. Ҳам миллӣ аст. Бисёр зебо. Ташаккур зиёд ба шумо барори корхона. Саломат бошед. арӯсу домод бештар ангуштарини бо ному насаб насб гардидаро фармоиш медиҳанд ва дар ин корхона ин кор 15 дақиқа вақтро мегирад. Арӯси зебо, а? агар шумо бизнес идеяи хуб доред ва барои амалии он ба кӯмак ниёз доред, ба шумо тавсия медиҳем ки ба фонди ҷамъиятии Акселерат Просперити муроҷиат намоед. Дар он ҷо мутахассисон дар таҳияи нақшаи тиҷорати ба шумо кӯмак мерасонанд. Инчунин лоиҳаи беҳтарин ки аз тамоми марҳилаи интихобӣ мегузарад, метавонад то $50,000 сармоягузорӣ ба даст орад. қаблан ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вазорати молия ана ин гуна нишонҳои сарисинагӣ, медалҳо ва тангаҳои махсусро аз заргарон фармоиш медоданд ки вақти зиёдро талаб мекард ва арзиши гарон дошт. ҳоло бошад ин гуна маҳсулоти заргариро метавонанд аз корхонаи зари тоҷик фармоиш диҳанд ки дар муддати кӯтоҳ омода мешавад ва бо технологияи лазерӣ. ҳамаи ашёи хом бошад, тилло, нуқра ва санг аз худи Тоҷикистон аст. фабрика ба хатсайри сайёҳӣ ворид аст ва сайёҳони зиёд меҳмони ин ҷо мешаванд. чанде пеш сайёҳон аз Италия вақте ки ба ин ҷо омода буданд ва маҳсулоти заргариро диданд, онҳо фикр карданд ки ин маҳсулот аз хориҷа оварда шудааст ва баъдан роҳбарият ба онҳо фаҳмониданд ки тамоми маҳсулоте ки дар корхона аст маҳсулоти Тоҷикистон аст ва танҳо дар анамин корхона коркард карда шудаанд. нашри мазкур аз ҷониби ҷамъияти саҳомии пӯшидаи ТАДЕС коршинос шинохта дар соҳаи гидроэнергетика маблағгузорӣ шудааст. ТАДЕС 81 сол дар посбонии сохтмони саноатӣ. ин буд нашри навбатии барномаи Made in Tajikistan. ба ютуб канали мо подписатсия кунед, фикру андешаи худро нависед. то дидори навбатӣ хайр.